нафароне ки айни замон бо барномаи Донояк ва шабакаи Баҳористон ҳастед. Бинандагони азиз, бояд гуфт ки дар барномаи имрӯзаи мо иштирок доранд тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 128 ноҳияи Фирдавсӣ ва ҳар яки онҳо бетоқатона оғози барномаро интизоранд. Пас биёед бинандагони азиз, аввал бо онҳо шинос мешавем ва пас аз он шарти аввали барномаро оғоз мекунем. Шукрона 6 сола аст, духтараки чақон ва хушчақчақ мебошад. Озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ аст. Саидҷон зеҳни тез ва нутқи бурро дорад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда муаллим шавад. Имрона ӯ низ 6 сол дорад. Зеҳнаш тез ва нутқаш буррост. Имрона низ ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро тарҳу ҷамъ карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. Абдулло дониши хеле хуб дорад. Шеърҳои зиёдеро аз бар кардааст. Нутқаш буррост. Абдулло мехоҳад дар оянда духтур шавад. Салом бачаҳо. ба барномаи мо хуш омадед. хуб бачаҳо, шарти барномаи мо чунин аст. ман дар ҳар як шарт ба шумо 4 саволӣ пешниҳод мекунам. касе ки ҷавоби саволро медонад аввалин шуда даст мебардорад. ба шумо фаҳмост? хуб, бо диққат бошед. савол чунин аст. дар шохи дарахт 3 мусича нишаста буданд. бо онҳо боз 2 мусичаи дигар ҳамроҳ шуд. дар шохи дарахт ҳамагӣ чанд мусича шуд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Шукрона. дар шохи дарахт 5 мусича нишаста буд. хуб, Шукрона, шумо мегуфтед ки ин ададро чӣ хел ҳосил кардаед? аввал дар ҳамин шохи дарахт чанд мусича нишаста буд? 3 то. баъдан чанд то боз меояд? 2 то. агар мо 3-ро бо 2 ҷамъ кунем чанд мешавад? 5 то. яъне ҳамагӣ дар шохи дарахт чанд мусича нишаста буданд? 5 то. яъне ҷавоби дуруст 5 аст? бале. офарин, Шукрона, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. савол чунин аст. дар рӯи гулҳо 3 то шапараки сафед ва 3 то шапараки зард нишаста буданд. 2 шапараки сафед парида рафт. дар рӯи гул чанд шапарак монд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Абдулло. дар рӯи гул 4 шапарак. Абдулло, шумо гуфтед ки кадом ададҳоро аз ҳам тарк кардаед? аввал 6 то буданд, 2 то шапарак 4 та шуда. яъне шумо 2-ро аз 6 тарк кардед? дар ҷавоб чанд монд? 4. яъне дар болои гул ҳамагӣ чанд шапарак мемонад? 6 то ё 4 то? 4 то. офарин, Абдулло, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст. пеш ва баъд аз адади 8 кадом ададҳо меоянд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Имрона. пеш адади 8 адади 7 меояд. баъд аз адади 8 адади 9 меояд. баъд аз адади 9 кадом адад меояд? 10. офарин, Имрона, ҷавоби шумо дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст. далер дар бозии футбол ба дарвозаи ҳарифон 4 тӯб зад. фирӯз бошад 2 тӯб. онҳо ҳамагӣ ба дарвозаи ҳарифон чанд та тӯб мезананд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Саидҷон. онҳо ҳамагӣ 6 тӯб заданд. хуб, Саидҷон, шумо инро аз куҷо фаҳмидед? чӣ хел ҳисоб кардед? 4 ҷамъи 2 6 мешавад. аввал далер ба дарвозаи ҳарифон чанд тӯб мезанад? 4 тӯб. баъд фирӯз чанд тӯб мезанад? 2 тӯб. яъне онҳо ҳамагӣ чанд та тӯб заданд? 6 тӯб. яъне шумо 4-ро бо 2 ҷамъ кардед. ҳамин хел? бале. дар ҷавоб чанд ҳосил шуд? 4 то ё 6 то? 6. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? 6. офарин, Саидҷон, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хулои ба дастовардаи иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол гардад. дар натиҷа дар шарти аввали барнома ҳама иштирокчиён тавонистанд як холиро соҳиб шаванд. моро дар пеш 2 шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб, бачаҳо, ёдовар мешавам ки саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсонаҳо тартиб дода шуданд. пас бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. савол чунин аст. дар афсонаи Донак писарак донаки чиро ёфта буд ва бо он чӣ кор кард? кани ки ҷавоб медиҳад?
марҳамат, Абдулло. писарак донаи зардолуа меёвад, заминро гур мекунад, баъд мешинонад. баъд он донаро дар замин мешинонад. Ҳамин хел. баъд баъдан аз он дона чӣ мебарояд? дарахт, дарахти кадом мева мебарояд? зардолу. Абдулло аввал писарак бо донак чӣ кор кардан мехост? мехост ки хӯрад ча, баъд рафт ба модараш пурсид, гуфта ки инро хӯрам ё шинонам. баъд модараш гуфта ки шинон инро, баъд кало мешава, баъд ту мехӯрӣ. яъне вай кори хеле ҳам хуб мекунад. ҳамин хел. офарин, Абдулло, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. савол чунин аст: дар афсонаи маша ва хирс, маша хирсро чӣ гуна фиреб дода ба хонааш баргашт? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, шукрона. маша ба хирс гуфта ки ман ба ту самбуса мепазам, он самбусаро ба хонаи бобом бибиям бар. хирс розӣ шуд, онро гирифт ба хонаи бобом бибиш бурд. маша дар кутӣ баҷо шуд. амихел хирсро фиреб дода ба хонааш омад. яъне маша агар зиракӣ намекард, то охири умраш дар назди хирс мемонд. ҳамин хел. бале. офарин, шукрона. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. савол чунин аст: дар филми тасвирии Том ва Ҷерри, кадоме аз онҳо муш асту кадомаш гурба? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Саидҷон. том гурба аст, Ҷерри чӣ аст? ҷерри муш аст. хуб, Саидҷон, шумо гуфтед ки дар ҳамин филми тасвирӣ онҳо дӯст ҳастанд ё душман? онҳо душман ҳастанд. хуб, Саидҷон, ҳамин Том Ҷерриро шикор мекард ё Ҷерри Томро? том ҷерриро шикор мекард. офарин, Саидҷон. маълум мешавад ки шумо ин филми тасвирро ба хубӣ тамошо кардаед. ҳамин хел. хуб, бачаҳо, саволи чоруми шарти дуюми барнома чунин аст, ки барои мо шеър қироат мекунад. баҳор омад, гули сабза қатор омад. ба деҳқон вақти кор омад, баҳори нав муборак бод. биё ба дашту саҳро тамошо кун ҷураҷон, чӣ хел зебо дилкушо баҳори Тоҷикистон. офарин, Саидҷон. Мама, как цветочек, я бегу тебе, как дождик, ты одними пилоской, все печали разгоняй, свети солнышко, полкошко. Мама добрая, я немножко, ты всегда со мной родная, скоро фея охраняя. Ты мой луч золотой, ты мой домик дорогой. Мамочка, люблю тебя, ты опрос для меня. ватанҷон, барои мо дили ҷон, чун падару чун модар, моро гирифтӣ дар бар. офарин, бачаҳо. хуб, бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти дуюми барнома низ ба анҷом расад. биёед худои ба даст оварда иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт низ иштирокчиён ғолибиятро аз даст додан намехостанд. кӯшиш мекарданд аввалин шуда ба савол ҷавоб гардонанд. дар натиҷа имрона як хоб, дигарон бошанд ду холиро соҳиб шуданд. хуб, бачаҳо, бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст: ҳайвонҳоро ба чанд гурӯҳ ҷудо мекунанд? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Имрона. ҳайвонот ду намуд мешаванд. ҳайвонои хонагӣ, ҳайвонои бахшӣ. ҳайвонои хонагӣ дар хона зиндагӣ мекунанд. хуб, Имрона, шумо метавонед ба мо ягон ҳайвони ваҳширо номбар кунед? шер, паланг, гур, хирс. дар ҳамин душанбе як ҷой аст ки мо метавонем ҳайвонои ваҳширо ба ягон тарзу ҳарроз тамошо кунем. онҷо куҷост? онҷо боғи ҳайвонот. шумо ба он ҷо ягон бор рафтаед? бале, баъд ҳайвонҳоро тамошо кардед? бале. натарсидед? не. офарин, Имрона. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст: мусича, кафтар, уқоб инҳо паррандаанд ё ҳайвон? кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, шукрона. парранда. яъне мусича, кафтар ва уқоб ҳар сеашон паррандаанд. ҳамин хел. бале, хуб, метавонед шумо ягон ҳайвонро номбар кунед? бале. биёед ягон ҳайвони хонагиро номбар мекунед. саго, пишак, харгӯш. офарин, шукрона. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. саволи дигарро мехонам. савол чунин аст: ҳашароте ки болҳои сурх дорад ва дар болои болҳояш доначаҳои сиёҳ мавҷуд аст, кадом ҳашарот аст?
کنی جواب میدهد؟ مرحمت عبدالله. این حشلا مومو خلاک است. عبدالله مومو خلاک کلون است یا مایده؟ مایده. یکم بار از نزدیک دیدید؟ بله. در کجا دیدید؟ در بالای گلها بیشورم. عبدالله در حقیقت مومو خلاک رنگی بلغش سرخ است و در بالای بلغش دونچه های سیاه است. بله. پس شما وی رو از نزدیک دیدید؟ بله. آفرین عبدالله، جواب شما کاملا درست است. خب سوال دیگر رو میخونم، با دقت باشید. سوال چون است: حیوانی که وزن زیاد و بینی دراز دارد چی نام دارد؟ مرحمت شکرانه. این حیوان فیل است. خب شکرانه، فیل بینیش دراز است یا دومش؟ بینیش دراز است. بعد وزن وی در حقیقت هم بسیار است. بله. شما یکم بار فیل رو از نزدیک دیدید؟ بله. در کجا دیدید؟ در زوپارک. در باغ حیوانات دیدید؟ بله. در فیلم های تصویری هم دیدید؟ بله. آفرین شکرانه، جواب شما کاملا درست است. ما جواب شما رو قبول میکنیم. خب بینندگان عزیز، در همینجا سوال شرط سومی برنامه نیز به انجام رسد. بیاید خود به دست آورده اشتراکچیان را در جمع حساب کرده غالب را معین میکنیم. در شرط سوم برنامه نیز هر یک اشتراکچی پیشدستی رو از دست دادن نمیخواست، چون این شرط آخرین برنامه است. کوشش می‌نمودند خال‌های بیشتر رو به دست آورند و در نتیجه شکرانه دو خال، عمران و عبدالله باشند یک خالی را صاحب شدند. همین طریق بعد از به انجام رسیدن سه شرطی برنامه، عمرانه و سعید جان 3 خالی، عبدالله 4 و شکرانه باشد 5 خال را صاحب شد. از این بر می آید که خالی برنامه امروزه دانایک شکرانه می باشد. شکرانه، خالی بیاد مبارک. بله بینندگان عزیز، طوری که شما پی بردید غالبی برنامه امروزه ما شکرانه گشتن. پس بیاید به خاطر شکرانه قسم میزنیم. آفرین شکرانه، غالبیت مبارک باشد. رحمتی کلام. شما با همسالانتان و بینندگان تلویزیونی بهارستان چی گفتنی هستید؟ گفتنیم که هر روز به باغچه رفته همراه معلمه کتاب خوانم. در خانه با پدر و مادرشان افسانه خواند. بعد دنیا می شود. و مثل شما دو یک میشوند، همین خیر؟ بله. خوب بچه‌ها، شما نیز راه افتادن نشوید. ما امیدوار هستیم که شما در دیگر برنامه‌های تلویزیونی بهارستان اشتراک میکنید. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه نوبتی دو یک به انجام رسد. یادآور میشویم که اشتراکچیان برنامه امروزه ما بودند تربیت گیرندگان کودکستانی رقم 128 ناحیه فردوسی. شما نیز بینندگان عزیز بیشتر خوانید، بیشتر آموزید و دو یک شوید تا برنامه‌های دیگر سلامت و سربلند باشید. خیر.